бародарои азиз, шумо ягон маротиба қаймоқа ҳамроҳи асал якҷоя карда хӯрдагӣ ҳастед? фикр мекунам ки на. ин ҳодиса танҳо ҳамроҳии ҳамсинфон такрор меёбад. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, мо қарор дорем дар поёни ағбаи шаҳристон як ҷои дилнишин, як ҷои диданӣ. ҳатман мехоҳам шумо низ агар рӯзе аз ин ҷо гузар созед, аз ҳамин табиати зебо баҳравар гардида нерӯи худро, ҳолати ҷисмонии худро ба як ҳолати хуб оварда расонед. ана ина мо номгузорӣ мекунем ҳулбу. ҳамин қадар бӯи хубе дорад ки бовар кунед даббуш маст мешавед. ина истеъмол низ мекунад. боз ман истеъмол мекунам. шумо бибинед, гарени бо лаззат, гарени бо маззат. лекин вақти рафтанам инҷа анча акшаканда ҳатман ба душамишар мекунам. ва як чизи дигар бародари азиз, мехоҳам ки дар бораи ҳамин дарёчае ки ҳамин ҷорӣ мешавад ба шумо маълумот диҳам. обаш ба дараҷаи хунукае ки як муш зиёд об хӯрдан наметавонед. тоҷикистон зебост. шукри сулҳ, шукри ободӣ, шукри сарсабзии тоҷикистонӣ. азизам, бародарҷон, аз кадом гӯшаи канори тоҷикистон набошид, ҳамин як лайка дареғ над. анакун мо барои худамон як ҷой интихоб кардем. як ҷой бояд хуб бошад. зебогӣ чизи хуб аст. бародаро амҷо шитагиам. ман аминҷа барои худамон як ҷой бениҳоят хуб. лекин ҳозир чизе мебиёнад, мо ба самъи шумо хоҳем расон. ин бағлашкаш боба дар кор нест. ана ин кас сомон ном дорам, дӯст ва бародари мо. ана ин кас баҳодур ном дорам, дӯст ва бародари мо. ана ин кас шодибой ном дорам, дӯст ва бародари мо. ва ман Фаррух. хуш омадедтон бародарои азиз. бародарои азиз, ин чиста нони учагиай. чеҳраша бинед сурх. кош ҳамеша чеҳраи ҳамаи мо сурх боқӣ монад. ва ин ҷо чакка нигоҳ кунед, болош ва ҳама намуди гиёҳҳои шифобахш вуҷуд дорад. анакун барои ине ки тасдиқи худашро ёбад, ҳатман як бор мо истеъмол мекунем ки то чӣ андоза лаззат дорад. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. гарени ба маза. дар ҳаққа роҳат мекунем. он чизе ки дар ҳамин табиат мешаваду аз ҳамин табиат мегиред, маззаи хусаи худашро дорад. ҳамин хеле баҳодиҳад мекунад моро тавобат. нигоҳ кунед, дар ҳақиқат як ҷои зебо, як ҷои диданӣ. ина то ба чашм омада, холияшон зам омада ба чашм набинӣ, ягон майда бовар намесозӣ. як манзараи зебо, як манзараи дилнишин. нафарое ки саёҳату танӯркабобро дӯст медоранд, метавонанд дар ин ҷо омада дидан созанд. як ҳолати хеле назарда аст, як ҳолати хеле хуб. хуб, ҳозир мо мерем лаби дарёчае ки аз ин ҷо мегзарад. дарёча аз ин ҷо ҷорӣ мешавад. дар ҳақиқат дарёчаи хуб мегзарад. метавонад рӯҳу асаби моро болида гардонад. ва мана инашам фолия аст. дар асоси маълумотҳое ки мо дар он ҷо дорем, хело як ҷои хуб, хело як ҷои диданӣ. ҳаво мешавад. ҳавои бениҳоят хуб. ҳаво бениҳоят ҳавои нағз. тавсия медиҳем ки шумо низ агар ки биёед, пушаймон намешавед. ҳозир боз мо аз таомашон бибинем ки то чӣ андоза лаззат дорад, ба самъи шумо мерасонем. мешавад. шояд шумо ҳайрон шавед ки барои чӣ картошка дар ин ҷо ҳоло
ба воя нарасида напухтааст. аз ҳисоби оне ки дар ин ҷо ҳаво сард аст, картошка дер мешавад. ва дар баъза минтақаҳои Тоҷикистон кайҳо картошка буд шудааст. хело хуб, хело олӣ. касе ки дар ҳамин ҷо шиштагӣ бошаду истироҳат кардагӣ бошад, ҳатман як комментария ман нависад.